бинандагони азиз, нашри навбатӣ барномаи сайёҳии варзиширо аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзури шумо менамоем. дар ин барнома мо сароғоз бахшида ба рӯзи байналмилалии кӯҳнавардӣ ки боиси пайдоиши соҳаи мураккаби сайёҳии варзишӣ гардидааст, атрофи якчанд паҳлӯҳои нави сайёҳии варзишии кӯҳӣ ё худ кӯҳнавардӣ рӯшанӣ хоҳем андохт. аввалан бояд гуфт ки таърихи пайдоиши ибораи сайёҳии варзишӣ бо таърихи сайёҳати кӯҳнавардии ҷаҳонӣ алоқаи зич ва ногусастанӣ дорад, зеро маҳз ташкили нахустин хатсайр дар ҷаҳон ин дар самти кӯҳнавардӣ буд ки бо тамоюли сайёҳат ва варзиш сурат гирифт. ба ҳамин тарз гуфтан мумкин аст ки хатсайри кӯҳнавардӣ сабаби давра ба давра ба вуҷудоии дигар навъҳои сайёҳии варзишӣ гардид. ҳамин тавр сар карда аз 8 августи соли 1786 пас аз фатҳи қуллаи манблани назди шаҳри шамони фаронса, кӯҳнавардӣ ва фатҳи қуллаҳои баланди ҷаҳон ба ҳукми анъана даромада манбаи илҳоми беполони кӯҳнавардони дунё гардид. манблан бо баландии 4810 метр аз сатҳи баҳр нахустин кӯҳе мебошад ки аз тарафи инсон бо мақсади сайёҳат ва солим нигаҳдории ҷисм фатҳ гардида ба таърихи кӯҳнавардии ҷаҳонӣ асос гузошт. бо баромадан ба қуллаи манблан Жак Балма ҳамчун нахустин кӯҳнавард дар ҷаҳон шинохта шуд. ҳамчунин бо фатҳ шудани қуллаи манблан аввалин хатсайри сайёҳии кӯҳнавардӣ таъсис ёфт ки заминаи пайдоиши дигар намуди хатсайрҳои сайёҳии варзишӣ гардид. ин аст ки имрӯзҳо шаҳри шамони фаронса маркази кӯҳнавардони ҷаҳон ва рӯзи пайдоиши кӯҳнавардӣ ё худ альпинизм 8 август рӯзи фатҳи қуллаи манблан арзёбӣ мегардад. роҳандозии нахустин хатсайрҳои сайёҳӣ низ бо ҷалби сокинони шаҳри шамони фаронса маҳз баъди фатҳи қуллаи манблан оғоз ёфта, ҳамчун соҳаи нави хизматрасонии сердаромад сипас ба дигар мамлакатҳои ҷаҳон паҳн гардид. дар замони муосир метавон зиёда аз даҳҳо наву намудҳои сайёҳии варзиширо ном бурд ки ҳама бо ҷолибияту фараҳбахшӣ яке аз дигаре фарқ мекунанд ва сайёҳон низ ҳарчи бештар роҳҳои касногузару маконҳои кашфношуда ва ҳис кардани эҳсосоти рӯҳбахшандаро ки ҳама шомили сайёҳии варзишианд барои худ кашф кардан мехоҳанд. ба радифи навъҳои сайёҳии варзишӣ имрӯзҳо кӯҳнавардӣ, пиёдагардӣ, велосипедронӣ, лижаронӣ, бодбонӣ, қайиқронии обӣ, автомобилӣ, мотоциклронӣ, спелеологӣ, аспсаворӣ, ҳавонавардӣ ва ҳамакнун сайёҳии варзишии ҷадидтарин сайёҳати кайҳоннавардӣ дохил мешавад. аввалин шахси ғайрикасбӣ ба кайҳон сафар мекарда бояд Крист Маккаулифи амрикоӣ мебуд, зеро вай дар озмуни муаллим дар кайҳон ғолиб омад ва дар соли 1986 ба ҳайати кайҳоннавардони киштии Space Shuttle Challenge ҳамроҳӣ шуд. бо вуҷуди ин ба Макколиф имкон даст надод ки нахустин сайёҳи кӯҳнавард бошад. дар 73-юм сонияи парвоз як пойгоҳи сӯзишвории берунаи киштии кайҳонӣ таркид ки боиси хароб шудани киштӣ ва марги тамоми ҳайати кайҳоннавардон гардид. аз ин даҳсолаҳо чунин парвози шахсони ғайрикасбӣ ба кайҳон мамнӯъ эълон карда шуд. аммо бо вуҷуди ин магар метавон пешироҳи сайёҳоне ки ҳатто кӯшишу ғайрат ва хоҳишҳояшон барои кашфи эҳсосоти рангини олам, олимони геолог, археолог, авиатик, эколог, биолог, психолог, спелеолог, океанолог ва ҳатто астрологҳоро ҳам мегузарад гирифт. ҳамин тавр аввалин парвози бо муваффақияти сайёҳати кайҳонӣ дар соли 2001 сурат гирифт. Денис Титои амрикоӣ барои як ҳафта ба кайҳон бо маблағи $20 миллион парвоз кард. дар соли дигар киштии кайҳонии русии Союз боз як сайёҳи дигарро ба кайҳон, миллионери амрикои ҷанубӣ Марк Шаттлволтро расонд. агентии сайёҳӣ дар ҳар ду ҳолат ширкати Space Adventures буд ки шахсони алоҳидаро ба кайҳон мефиристад ва хароҷоти парвозҳоро аз ҳисоби худи сайёҳон маблағгузорӣ мекунад.
дар маҷмӯъ то ба имрӯз аз умраи кайҳоннавардони касбӣ дар кайҳон бештар аз 600 нафар ва дар доираи барномаи сайёҳии кайҳоннавардӣ 7 нафар дар кайҳон буданд. яке аз онҳо Чарлз Симони амрикоӣ ҳатто 2 маротиба сайёҳати кайҳонӣ анҷом додааст. парвози навбатии сайёҳон ба кайҳон бо Crew Dragon моҳи октябри соли 2021 ба нақша гирифта нархи билет барои як нафар $55 миллион муайян гардид. ин сафар бо ифтитоҳи бахши SpaceX дар изгоҳи байналмилалии кайҳонӣ имконпазир шуд. бозингари нав дар бозори сайёҳии кайҳонӣ Axiom Space барои таъминоти сафари шаҳрвандони хусусӣ масъул хоҳад буд. ҳамин тавр сайёҳон аз рӯи нақша 2 рӯзро дар роҳ ва 8 рӯзро дар киштӣ ҳамроҳи кайҳоннавардоне ки дар пойгоҳи мадорӣ кор мекунанд мегузаронанд. дар нимаи соли 2019 НАСА ифтитоҳи бахши худро дар изгоҳи байналмилалии кайҳонӣ ISS барои сайёҳӣ ва дигар фаъолиятҳои тиҷоратӣ эълон кард. НАСА нақша дорад ки сайёҳонро ба ISS бо маблағи $58 миллион фиристад ки ин аз нархи Axiom Space $3 миллион бештар аст. ба гуфтаи Робин Гейтс, муовини директори ISS, дар як сол то 2 миссияи кӯтоҳи хусусӣ анҷом хоҳад шуд. ба кайҳоннавардони ғайрикасбӣ иҷоза дода мешавад ки то 30 рӯз дар ISS бимонанд ва бо киштии кайҳонии амрикоии Crew Dragon ва CST-100 Trillium сафар кунанд. Space Adventures инчунин парвози даври моҳро пешниҳод мекунад. дар ҷараёни парвоз 2 нафар ва як космонавти касбӣ дар парвози траекторияи озод дар атрофи тарафи дури моҳ иштирок хоҳанд кард. ҳар сайёҳе ки тасмим гирифтааст ба миссияи моҳ ҳамроҳ шавад аз наздик моҳтобро мебинад ва сипас шоҳиди чарх задани моҳ гирди замин мешавад. дар соли 2021 Space Adventures 2 сайёҳро бо киштии кайҳонии русии Soyuz MC ба SS фиристод. соли 2023 Space Adventures ва ISS энерҷия низ ният доранд ки 2 кайҳоннавардро ба пойгоҳи байналмилалии кайҳоннавардии ISS фиристанд. дар рафти экспедисия яке аз иштирокчиёни парвози кайҳонӣ якҷоя бо кайҳоннавардони касбӣ ба фазои озоди кайҳон мебарояд. пешбинӣ шудааст ки сайёҳи кайҳоннавард дар давоми 90-100 дақиқа ба фазои коинот мебарояд ки ин ба як гардиш дар атрофи замин рост меояд. машғулиятҳои тайёрӣ барои чунин парвози кайҳонӣ дар маркази тайёрии кайҳоннавардон бо номи Юрий Гагарин дар шаҳри Ситораҳо баргузор мегардад. ба ин омодабошии сайёҳати кайҳонӣ, шиносоӣ бо киштии кайҳонӣ, қоидаҳои бехатарӣ, чӣ тавр пӯшидани либоси кайҳоннавардон ва ғайраро дар бар мегирад. беҳтарин ҷойи монанд ба фазои кайҳонӣ муҳити зериёбӣ аст. бинобар ин қисми зиёди омӯзишҳо дар маҷмӯаи шинокунандаи Star City сурат мегирад. ҳар як қадами ҷараёни баромадан ва дохил шудан аз стансияи кайҳонӣ дар скафандри Орланд бо диққат тамрин карда мешавад, зеро бехатарӣ бояд ҳамеша дар мақоми аввал қарор дошта бошад. то ба имрӯз ширкатҳои ангушшумор дар ҷаҳон вуҷуд доранд ба монанди SpaceX, Orange, NASA ва ғайра ки ба сайёҳони дӯстдори олами пурасрори кайҳон хизматрасонии парвози 2 ҳафтаинаро ба кайҳон пешниҳод мекунанд. тавре гуфтем аксари маблағҳои харҷ мешуда ҳангоми парвоз аз ҳисоби худи сайёҳон маблағгузорӣ карда мешавад. яъне дар ин ҳолат бо назардошти ҳамаи хароҷоти киштии кайҳонӣ, суди шуворӣ, либоси махсуси кайҳоннавардӣ, захираи хӯрока, интернет ва дигар хароҷотҳо нархи як сайёҳати кайҳонӣ зиёда аз $50 миллион ташкил хоҳад дод ки мушкили зиёд пеш меорад ва ин сафар на ба ҳар як сайёҳ муяссар мешавад. дар давоми соли ҷорӣ парвози 8 сайёҳи кайҳоннавард ба моҳтоб бо маблағи $55 миллион ба нақша гирифта шудааст ки ин дар таърихи сайёҳати кайҳоннавардӣ бесобиқа хоҳад буд.
дар солҳои охир тарҳи киштиҳои нави кайҳонӣ бо шаклҳои гуногун таҳия шуда мавриди омӯзиш қарор дода шуданд, ки нисбатан камхароҷотанд, ба монанди киштиҳои кайҳонии чанд маротиба истифодашаванда, тайёраҳои махсус ва ҳатто лифтҳои кайҳонӣ. ҳамин тавр хоҳишмандони сайёҳат ба кайҳон дар солҳои охир зиёд гардида истодааст, ки ин боиси ба вуҷудоии як соҳаи мураккабу мустақили сайёҳии кайҳонавардӣ мегардад. Албатта тамошои сайёраи зебои Замин, ситораи наздиктаринамон Офтоб ва дигар ситораҳо, инчунин сайёраву ҷирмҳои осмонӣ, астероиду метеоритҳо ба кас ҳаловати дигар мебахшад, ки инро кам нафарон эҳсос карданд.